устод дар тахтаи синф навишт: як ба як баробар аст. яке аз талабаҳо хест ва гуфт: устод, як ба як баробар нест. устод ба шогирд гуфт: биё тахтаи синф, исбот кун ки як ба як баробар нест. агар исбот карда натавонӣ, муҷозот хоҳӣ шуд. писарак ларзон ба назди тахта омад ва гуфт: устод, ман 8 солаам ва ҳамаи инҳо ҳам 8 солаанд. ҳар шаб падари Омина аз кор биёяд, бо ӯ бозӣ мекунад, аммо падари ман ҳар шаб маро мезанад. чаро муҳсин баъди дарс бозикунӣ меравад, аммо ман бояд тарозуро бигирам ва бозор равам ва пул кор кунам? маҳина ба мисли ман 8 сола аст. аз хонаи онҳо бӯи хӯрокҳои болаззат меояд, аммо ман нонро бо об мехӯрам. шоҳин мисли ман 8 сола аст. ӯ 3 моҳ баъд пойафзоли нав мехарад, аммо ман 3 сол аст як пойафзолро мепӯшам. устод ашкҳояшро пок кард ва дар тахтаи синф навишт: як ба як баробар нест.